салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали RUTG қарор доред. мо рӯзоиди Apple коркунӣ беҳтарин гап мезанем дӯстони азиз. Гапа кӯтоҳ мекунем, сар кардем. Дар аввал ба браузери Chrome медроем. Шахеле ки дидем дӯстони азиз, номи ин сайт AddBitcoin мебошад. дӯстони азиз дидем беҳтарин сайт дар кашлоки Payeer мешавад, дар кашлоки FatSuedPay мешавад, бисёр кашлокода мешавад дӯстон. баъде ки мо браузанаша дидем, ба тугмаи за регистратсия медроем, регистратсия мекунем. Ба регистратсия дуромадем. Регистратсия хеле осонай. дар аввал эмайли худтона мемонем, дар дуюм паролтона мемонем, дар сеюм яъне робота меҷақем шутоби галочка ғалта. баъди галочка ғалти регистратсияра меҷақем, регистратсияш мекунем дӯстони азиз. ман ба аккаунти худам медуром ва ба шумо нишон метам. чхеле ки мебинем дӯстони азиз, мо ба аккаунт дуромадем. дар баланси ма 487 сатоша дӯстон. намехе дӯстони азиз, дар баланси ма 478 сатоша. дар сехатаи тарафи чап медуроем, дасти чап. баъди дар сехатаи тарафи дасти чап дуромадем. аи сайт мо метавонем ки ду намуд сум бирорем мақсад. ҳам рубл бирорем, ҳам сатош. чӣ хел мақсад? рубла мақсад аделна метавонем бирорем, сатоша аделна. мо дар инҷа ҳозир сатош дорем. сатошам дӯстони азиз мақсад ай нимиқа пункт метавонем ки шумо вивод кунем. ай FatSuedPay, ай Bitcoin, ай Payeer, ай Polygon, айни кашлоко шумо метавонем ки бирорем. мо аввал тарзи пулкор карданашо дар ин сайт ба шумо нишон медиҳем. дар Searching сайт медуроем дӯстони азиз. чхеле ки дидем дар Searching сатош медуроем. ма дар инҷа тугмаи математически мондагием, шумо метавонед любой тугмаша вибр кунед. фуратонад ба капча дуроем дӯстон. ба капча ки дуромадем, капчаро интихоб мекунем. камтар интизор мешем. манаки дар инҷа гуфтагиай пиццара гуфтагиай чия гуфтагиай хато нестай? Не дӯстони азиз, чхеле ки дидем ана тарзи кор карданаш тугмаи открита меҷақем. камтар мо интизор мешем. дар инҷа секунд рафтестай 15 секунд тесари ҳар як сайте ки мо нигаҳ мекунем 15 секунд дӯстони азиз моро 3.5 сатош метиҳад. камтарак интизор мешем. ира нест мекунем. ба инҷа медуроем дӯстони азиз. камтар нестем. чхеле ки дидем дар баланси мо 491 сатош шид. бо открита меҷақем дӯстон. камтар интизор мешем. чхеле ки мебинем дӯстони азиз, мо 3-4 та кор кардем. тамом шид. 5 минут пас 10 минут пас дуромадан гирем. сатош додан мегирад дӯстони азиз. баъде ки бо тугмаи математически дашида мо дар инҷа 12ро вибр мекунем, мезанем. нестай сатош 10 минут 15 минут пас бо мешавад сатош. мо ба дигари тугма медуроем. ба Searching сайти рублш медуроем бо ба поянгиш. чхеле ки мебинем дӯстони азиз, дар баланси ма 3 рубл 56 копейкай. ишам нигаҳ мекунем. тарзи аввал 15 секунд нигаҳ мекунем. чхеле ки дидем дӯстони азиз, мо 15 секунд нигаҳ кардем. гирифтем сума. дар баланси ма 3 рубл 61 копейка ғалтида. суми рубла аделна мегзаронем, суми сатоша аделна мегзаронем. ҳоли ма барои шумо сатоша вивод мекунам. афсус ки рубл ба фикрам 5 рубл 10 рубл боло вивод мешавад. ҳоли ба ҳамроҳи шумо нишон метавонам. дар инҷа шумо метавонед ай видео сум кор кунед, видео тамошо кунед, сум кор кунед. надоштаи ҳозирашда автосерфинг дорам. ишам надоштаи 0 сатош. короткий ссилка ай дошта метавонед ки айрам кор кунед. дӯстони азиз, ай ҳами қанамуд шумо метавонед сум кор кунед. бо дар инҷа метавонед дӯстони азиз, як чизи беҳтарин ай сайт ки реферал. шумо метавонед реферал бихарен. дар инҷа рефералҳои актив бихарену ай реферал дахоти худтона зиёдтар кунед мақсад. дар инҷа ҳастай реферал ба нархи сатош омадааст, вале ман ба нархи рубл мемонам. дар инҷа дар шумо нишон метаҳам як рефералҳо чанд рубл аст. на я
реферал дар ҷа будай нархаш 2 рубл, 3 рубл, 55 рубл, 1100 рубл, 1100 рублаш рефералаш ай соли 1100 рублаш 1100 рублаш ай соли 2020 регистрация карда гирда то ҳозира истифода бурда сай мақсад беҳтарин реферал ба фикрам барои мо нархш да осмон хистагиай чихеле ки дендустон аст даже да баланс шамо дан пул дора мақсад ба боварӣ айда метавона ки реферала ба боварӣ бихаред. Хай кори хитон ба ма боша ман намехарам, ман фақат истифода мебарам, ай ҳамин сум кор мекунам тамом. На дӯстони азиз бо дар инҷа чӣ дорам? Дар инҷа тигмаи киҳо айҷа пул вивуд кардагиам бояд ҳамн тигмарам дошта боша на последний виплат. Чихеле ки мебинем дӯстони азиз на 20 рӯз 6 декабри 2024 на ба соатҳои худаш нишон додааст. Соати 8:41 да 10 рубла фақат тигмаи рублаш 10 рубл, 50 рубл, 5 рубл фақат да пай рублаша перевод карда мешавад, рубла перевод кардагиам. Дар на тигмаи FacePay рамеҷақаи мо биткоин мо бози да FacePay мегзаронем. Чихеле ки мебинем дӯстони азиз ба соат ба минуту дақиқаш нишон додааст. 500 сатоша, 600 сатоша, 1200 сатоша мехалем дӯстони азиз мақсад гапа кӯтоҳ мекунем. тигмаи вивуда меҷақаем дӯстони азиз. барои сохранӣ кардани кашлок дар сайт мо барои сохранӣ кардани кашлок дар сайт тигмаи изменита меҷақаем. уже аллакай сохранӣ кардагим, барои як бори дига сохранӣ кардан ба шумо нишон медиҳам. изменита меҷақаем дӯстони азиз, медурем ба кашлоки FacePay мо. чихеле ки ден дӯстони азиз мо кашлоки FacePay дуромадем. се хатаи парра меҷақаем, депозита меҷақаем. айҷа мо скопировать мекунем дӯстони азиз. баъде ки мо скопировать кардем дарҳои инҷа вставитш мекунем. баъде вставит кардем отправита меҷақаем. уже обновить шид, мақсад ма як бор карда будам, ҳамин сабаб маро обновить гуфтаг. обновить шид мақсад ки уже сохранить шидаи барои боварӣ уже сохранить шид. мо як бор дига меҷақаем, тигмаро меҷақаем. барои вивуд кардан ай FacePay 497 сатош дорем. чихеле ки мебинем дӯстони азиз мо тигмаи вивуда меҷақаем. дар вивуд мақсад то 3 рӯза ки ҳамин сум дар кашлоки мо меомада мерасида. вивуд средства обработа. чихеле ки ден дӯстони азиз мо пула перевод кардем. як бор обновить мекунем, бояд ай баланси мо 0 шава. опа ай баланси мо 0 шид. чихеле ки ден дӯстони азиз мо дар ҳақиқат сума перевод кардем, баланси мо 0 сатош шида. дар 4 соат як маротиба мо метавонем ки сум перевод кунем. баланс мо 0 шида дӯстони азиз. кае ки сум дар кашлоки FacePay мо гузашта мо скриншот мекунем. скриншотша дар канали Telegram мепартоем. дар канали Telegram подписатсия кунем. ҳатман оиди пулкоркунии нав мо тез дар ҳамон каналам партофтан мегирем. дӯстони азиз бо ба се хатаи боло меҷақаем. чихеле ки ден дӯстон дар баланси дигари ма 3 рубл 61 копейка ба иҷазир мекунем. рубл фақат дар пайер мегзарад. тамом перевода меҷақаем. минимални сум 5 рубл буда. афсус ки мо дар баланс мо 3 рубл 61 копейк дорем. минимални сум перевод 5 рубл буда дӯстони азиз. дар канал подписатсия кунед, каналро дастгирӣ кунед дӯстони азиз. мо тез видео баровардан мегирем. боқӣ дар паноҳи худованд бошед.